дар шурӯи боз як ҳафтаи нав бинандагони азиз ба шумо салом мерасонам аз дафтари марказии радиои Озодӣ. Имрӯз 8 ноябр аст ва шумо барномаи Сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. Дар 10 дақиқаи наздик аз ба кӯми оташ рафтани се хона дар Ворох мегӯем. Додхоҳии ду узви зиндонии ҳизби аншудаи Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз Эмомалии Раҳмон. Вазири қадбори садҳо паноҳҷӯи афғон ки аз ҷангу хунрезӣ гурехтаву ҳоло муҳтоҷи пораи нон ҳастанд. Шикори муҳоҷирон дар Москав ва таъсири карантин ба кори онҳо аз мавзӯи дигари мост. шоми дирӯз дар маркази Ворох сӯхтор ба амал омадааст. Корбарони радиои Озодӣ бо фиристодани навор аз маҳалли ҳодиса гуфтанд ки оташсӯзӣ соати 5 бегоҳ оғоз ёфта чанд хонаро ба кӯми худ кашидааст. Як намояндаи ҷамоати Ворох субҳи имрӯз бо тасдиқи ин хабар ба радиои Озодӣ гуфт сӯхтор се хонаро пурра нобуд кардааст. Дар ин манзилҳо ки бари ҳам буданд соҳибонашон дар хона ҳузур надоштанд. Ба қавли манбаъ моликони ду манзил дар Русия ва аз яки дигараш дар Душанбе зиндагӣ мекардааст. Оташ масоҳати зиёдеро дар бар гирифта барои фурӯ нишондани он 6 мошини оташнишонӣ сафарбар гардиданд. Ба гуфтаи сокинон оташсӯзӣ талафоти ҷонӣ дар пай надошт. Сабаби сӯхтор маълум нест. Мақомоти расмӣ феълан дар бораи ин ҳодиса ва ҳам зиёни расида хабар надоданд. Аз ин пештар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфта буд ки ҳама сола бо шурӯи сардиҳо мавридҳои сӯхторнӣ зиёд мешаванд. Бинобар ин аз сокинон хоста шуда буд ки ҳангоми истифодаи асбобҳои барқӣ эҳтиёт бошанд ва аз асбобҳои худсохти гармидиҳанда кор набаранд. Аммо ба гуфтаи сокинони Ворох сӯхтори ахир дар ҳоли сар задааст ки дар ҷамоат барқ набуд. Дар вилояти Хатлон мақомот омодагӣ ба зимистони дарпеш истодаро ки хунуктар пешгӯӣ шудааст баррасӣ карда ба ҷои доштани камбудиҳо таъкид намуданд. Ба навиштаи хабаргузории Ховар тибқи гузориши масъулин то 1 ноябр захираи ангиш дар бахшҳои иҷтимоии шаҳру навоҳии вилоят аз 20 то 80% таъмин гардида дастрасӣ ба ҳезум низ аз 30 то 40% ташкил медиҳад. Аммо захираи сӯзишвории дизелӣ ба талабот ҷавобгӯ нест. Заробиддин Файзуллозода, ноиби раиси Хатлон, масъулини шаҳру нояҳоеро ки омодагиашон ба фасли сармо дар сатҳи зарурӣ қарор надорад, интиқод намуда барои рафъи камбудиҳо 1 ҳафта муҳлат додааст. Ҳафтаи гузашта низ президенти Тоҷикистон зимни баргузории ҷаласаи ҳукуматӣ барои таъмини мардум бо барқу гармӣ дастур дода буд, вале ба гуфтаи сокинон то ҳанӯз мушкилоти камбуди барқ ҳалли худро наёфтааст. Ду узви зиндонии ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ аз раиси ҷумҳурӣ Эмомалии Раҳмон хостанд ки барои бозбинии парвандаашон дар ҳузури коршиносону нозирони байналмилалӣ ва рӯзноманигорони дохиливу хориҷӣ мусоидат кунанд. Зубайдуллои Розех ки ба 25 сол ва Раҳматуллои Раҷаб ба 28 соли зиндон маҳкум шуданд, дар номаи худро гунаҳгорони бегуноҳ хонда навиштанд 6 сол боз паси панҷараҳои зиндон азият мекашанд. Бар замми ин бо тамғаҳои экстремисту террорист, хоинони миллату ватан таъна мешавем, гуфтанд онҳо. Маълум нест ки нома ба ҳукумати Тоҷикистон дастрас шудааст ё не, вале расонаҳои наздик ба мухолифини тоҷик дар Аврупо онро 5 ноябр нашр карданд. Мақомот онҳоро ба ҳамдастӣ дар ошӯби генерал Абдуҳалим Назарзода, муовини пешини вазири дифоъ дар моҳи сентябри соли 2015 гунаҳгор карданд. Раҳбарони ҳизб дар хориҷа дастдоштани худро дар ҳодисаҳои 6 соли пеш рад карда, онро баҳонаи аз саҳнаи сиёсии Тоҷикистон берун рондани дуввумин ҳизби сиёсӣ пуртарафдор медонанд. меравем ба Русия. Мақомоти Русия гуфтанд бо вуҷуди эълони ҳафтаи ғайрикорӣ гирифторӣ ба коронавирус коҳиш наёфтааст. Дар 24 соати охир 41335 нафар ба ин вирус гирифтор шудааст ва 1180 нафар ҷони худро аз даст доданд. Мақомоти Русия аз 3 октябр то 7 ноябрро ҳафтаи ғайрикорӣ эълон карда буданд. Оморҳо нишон медиҳад ки маҳдудиятҳо ва бастани аксари ҷойҳои ҷамъиятӣ натиҷаи зиёд надодааст. эълони ҳафтаи ғайрикорӣ ба даромади муҳоҷирони тоҷик ки дар бахши хидматрасонӣ кор мекунанд таъсири худро гузоштааст. дар ин видео ки корбари радиои Озодӣ фиристодааст, муҳоҷири тоҷик мегӯяд дар ин ҷо 20 зодаи Тоҷикистон кор мекунад ва бинобар карантин аксарият мошинҳояшонро супориданд. қаблан намояндагии Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон гуфта буд ки дар рӯзҳои ғайрикорӣ дар сохтумонҳои шаҳри Москав маҳдудияти корӣ ҷорӣ нашуда, аммо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ зимни фаъолият ва рафту омад ба ҷои кор пурзур карда мешаванд.
ҳазорон нафар аз афғонҳое ки аз ҷангу хунрезӣ дар гӯшаҳои гуногуни афғонистон гурехтаанд дар шаҳракҳои сохташуда аз хайма дар Кобул зиндагӣ мекунанд. мақомот баъзе аз онҳоро ба хонаҳояшон бозпас фиристоданд, аммо бисёриҳояшон мегӯянд ҷое барои рафтан надоранд, чун хонаҳояшон дар ҷанг нобуд шуданд. бо наздиктар омадани зимистон ҳоло теъдоди зиёде аз ин мардум муҳтоҷи маводи хӯрока, сарпаноҳи дуруст ва доруворӣ шуданд. тоири сафар мавзӯи идома медиҳад. шаҳраке аз хайма дар Кобул сарпаноҳи дурусте барои беҷошудагони афғон нест. боғи озодӣ ҳоло ҷое барои зиндагии садҳо нафаре шудааст, ки аз ҷангу гуруснагиву фақр гурехтанд. аксарият аз шимоли афғонистон фирор карданд, ки онҷо толибон ба зидди нерӯҳои давлатӣ меҷангиданд. бо наздик омадани зимистону кӯмаки камтар ин мардум ноумедтар шудаанд. ما از مجبوری آمدیم دمی کمپ خیمه زدیم. کرایه خانه رو توانش ندارم، واسش ندارم که کرایه خانه بدم چی بدم. مشکلات ما زیاد از باشه در شب و نان نمیخوام و پنج شب مگه دمی سر خیمه چیزی میای ما گرفتن نمیتونم شب رو مایی بس. اداره پناهندگان سازمان ملل میگوید تنها در کابل 50,000 بیجا شده زندگی میکنند. در سراسر افغانستان در نتیجه 10 ساله ها جنگ و ناآرامی تقریبا 3.5 میلیون نفر بی خانمان شدند. بسیاری ها اینجا میگویند خانه برای برگشتن هم ندارند و احوالشان بسیار بد است. پایسی که راه موتر نیست دیگه نیست، یعنی ما بسیار به مشکل جدی ایسو سرما آمده، ایسو چیز کمپل داریم در زیر پای و چیز. افغانستان خشکسالی را سپری کرد و مردم گرسنه هم زیادند. با آمدن طالبان به قدرت تقسیم کمک‌های بشری نیز به هم خورد. ذخیره‌های بین المللی پولی و مالی افغانستان را دست نورس کردند و پولی کمک‌های بشری را هم گرفته نمی‌شود. بعضی از عائله‌ها از سازمان ملل کمک می‌گیرند، اما مردم نان ندارند و ندارند. بعضی طفلک هستند که مجبور هستند که گوشت نماندند، از مجبوری زیاد می‌برند مثلا کارگری می‌کنند. یک تعدادشان موتر زدند، فوت کردند و یک تعدادشان سردی زمستان بیشتر است. سازمان‌های امدادی خارجی میگویند در افغانستان یک بحران بشری با سرعت اوج می‌گیرد. آن بیجا شدگان اردوگاه که خانه دارند برای برگشتن پول می‌جویند. گروه دیگر به عادی‌ترین لوازم برای زندگی احتیاج دارند. гузориши тоири сафарро тамошо кардед ва ман бармегардам ба Русия. дар Новои Ватутинки Москав ҳамла ба як марди кӯдакдор дар охири ҳафтаи гузашта сабаби баргузории рейд ва буздошти даҳҳо муҳоҷирони меҳнатӣ шуд. муҳоҷиронро ба шӯъбаҳои пулис бурда ҳуҷҷатҳо, қонунӣ будани иқомати онҳо ва ҳамчунин даст доштанашон дар фаъолиятҳои ғайриқонуниро тафтиш карданд. яке аз корбарони радиои озодӣ ки худаш шоҳиди ба истилоҳ шикори муҳоҷирон буд бо фиристодани навор гуфт мақомоти интизомӣ шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла тоҷиконро аз кӯчаҳо ва ҳатто аз дохили сохтумонҳо боздошт карда мебурданд. сармуҳаррири телевизиони РТ Маргарита Симонян дар пайи ҳамла ба марди кӯдакдор дар телеграм-каналаш навишт ки афроди аз кишварҳои дигар омада ва мардуми қавқозӣ корро ба он дараҷае мерасонанд ки дар Русия боз тафтиши ҳуҷҷатҳоро сахттар мекунанд. дар ҷавоб Рамазон Қодиров раҳбари Чеченистон гуфт расонаҳои Русия ҳадафмандона хабарҳоеро инъикос мекунанд ки дар онҳо қавқозиё зикр шуданд. мақомоти интизомӣ гуфтанд бо гумони ҳамла 4 нафар қавқозиҳоро боздошт карданд. раиси шӯрои рӯҳониёни мусулмонони Русия Албир Крганов гуфтааст муассисаҳое ки муҳоҷиронро ба таври оммавӣ ба кор ҷалб мекунад бояд масъалаи ҷои зисти онҳоро ҳал карда барои иқоматашон шароити мусоид фароҳам оварад. дар ин бора Крганов дар суҳбат бо РИА Новости иброз дошта аз ҷумла таъкид намудааст ки муроҷиати сокинони деҳаи Сосинскаеро пуштибонӣ мекунад. мардуми бумии ин минтақа баъди кӯчонидани маркази ягонаи муҳоҷират аз Пулково ба Сахар ва ба шӯрои оид ба ҳуқуқи инсонӣ назди президенти Русия оид ба вазъи ҷинояткорӣ шикоят бурданд. Крганов ишора намудааст ки корфармоён бояд на танҳо дар фикри пулкоркунӣ аз ҳисоби муҳоҷирон бошанд, балки масъалаи шароити дурусти ҳузур ва зиндагии онҳоро дар Русия таъмин намоянд. муфтӣ ҳамчунин аз он ёдоварӣ кардааст ки дар маркази савдои Фудсити раҳбарият бо вуҷуди дархости шӯрои муфтиёти Москав барои муҳоҷирон ҷои намозхонӣ ташкил накардааст.
یک خبر ورزشی هم داریم. باشگاه‌های فوتبال پرسپولیس تهران و استقلال دوشنبه درباره جلب دو بازیگر دسته دوشنبگی وحدت حنون و منوچهر سفرов به تیم ایرانی به موافقه رسیدند. مسئولین باشگاه پرسپولیس با حمایتگر 21 ساله وحدت حنون و نیم حمایتگر 20 ساله منوچهر سفرов که هر دو در دسته استقلال دوشنبه بازی میکنند برای گذاشتن آنها به تیم ایرانی مذاکراتی انجام دادند. ترانس مارکت خبر داده است که هر دو به پرسپولیس میگذارند. قرارداد آنها تا 30 یونیو سال 2024 به امضا رسیده است. حنونوف 150,000 یورو و سفرов 175,000 یورو نرخ‌گذاری شده است. دوستان گرامی، اکنون برایتان درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. امروز 8 نوامبر بانک ملی $1 را 11 سومونی و 28 درهم و 1 یورو را 13 سومونی و 1 درهم نرخ گذاشته است. 1000 روبل روسی 157 سومونی و 10 درهم مقرر کرده است. بینندگان عزیز، دقیقی که در اختیار داشتیم و پایان میرسد. با سپاس که امروز ما را تماشا و با ما همکاری میکنید. فردا در همین وقت در نشر نوی برنامه سرخط رویدادها منتظر شما عزیزان خواهم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارتان.